Ассалому алайкум дӯстон, меҳмонон ва мухлисони канали Корвон ТЖ. Имрӯз қарор доштам дар бозори Корвон тарафи Корвон Сити сеюм дарвоза. Дар дуконе ки аз тарафи соҳибкор костюм бурук ба фурӯш гузошта шудааст, хостам як навориро пешкаши шумо намоям. Марҳамат тамошо кунед. Шумо бошед дӯстон, наворро тамошо карда лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва агар тавонед то қадри имкон наворро ба дигарон низ пахш кунед, то дигарон аз наворҳои мо огоҳ бошанд. Дар баробари ба навор гирифтан ман тавонистам бо ёрдами фурӯшандаи ин дукон нархи якчанд та шиму костюмҳоро ба шумо фаҳмонда диҳам. Дӯстон, ин ҷо ногуфта намонад. Як чизро аз шумо эҳтиромона хоҳиш карда гуфтаниям. Наворҳои моро дастгирӣ кунед, лайкро зер кунед. Ҳар чӣ қадар лайк зиёд шавад, ҳамон қадар ҳам пешравии кори мо зиёд мегардад. Барои ҳамин наворҳои моро дастгирӣ кунед, чунки дастгирии шумо ин пешравии кори ман мебошад. Ва агар аз байни шумо дӯстон касе чӣ хоҳише дошта бошад, марҳамат тариқи комментарий нависад. Ман бошам то қадри имкон хоҳишашро иҷро мекунам. Марҳамат акнун наворро тамошо кунед. Дӯстон, ана ин шими костюмҳое ки шумо дар навор мебинед, аз 2 сола то 7 соларо размер доранд. Чанд та рангш ҳастай, двойка дора, мисол тройка дора. Дар нарх бошад мувофиқи сифаташ, тарзи духташ нархгузорӣ шудагиай. Нархаш аз 150 сомон то 240 сомон нархгузорӣ шудагиай. Ина бинед чанд та рангш ҳаста иҷода. Ино аз 2 сола то 7 солара. Инами чизе ки шумо дар навор мебинед, анами шими костюмҳо аз 2 сола то 7 солара мешаванд. Ана инҷа мегзарем ба қисми дигар, бурукҳои бекастом, бурукҳое ки размерош аз 7 сола то 14 солара мешавад. Нархи ино бошад аз 60 сомон то 120 сомон нархгузорӣ шудагиай. Ин нархи донашай. Агар шумо харидорӣ кунед, бо муомиларам дорад. Қисми дигар бошад костюмҳои бебурук, костюмҳое ки барои синни солаи болоӣ. Ин инҷа бинед чанд та рангш ҳастай. Инора ҳам бошад мувофиқи сифаташ, тарзи духташ нархгузорӣ шудагиай. Аз 180 сомон то 250 сомон нархгузорӣ шудагиай ино. Ана инҷа бинед чанд та рангш ҳастай. Ана инош бошад костюмҳои двойка, тройка, молодёжный стила. Размерҳошон аз 44 то 54, 56 мебошад. Нархи ино бошад аз 400 сомон сар мешавад то 700 сомонара дорад аиҷа нархҳошон. Ин чизе ки шумо дар навор мебинед, ино 480 сомон нархгузорӣ шудагиай. Инҷа чанд та рангш ҳастай. Инҷа однотонишам ҳастай. Ана инош бошад костюмҳои бебурук. Пештара ман инора дар навор нишон дода будам. Инорам размерҳошон ай 39 сар мешавад то 54 размер доранд. Нархи ино то 240 сомон нархгузорӣ шудагиай. Инамчи чизе ки шумо дар навор мебинед, размерҳошон аз 39 то 54 размер доранд. Ана як костюм бурукҳое ки шумо дар навор дида истодаед, инорам двойка дорад, тройка дорад. Қариб ки дар нарх як нархро ташкил медиҳанд. Нархи бисёр аз замино 480 сомон нархгузорӣ шудагиай. Инҷа чанд та рангш ҳастай. Тамошо кунед, бинед. Инҷа қимати чанд сима? Инҷа бо 700 симаш ҳам аст. Инҷа однотонии хушрӯ, ҳамаш модни духтагиам. Ибо двойка ё тройка? Айно двойкарам дошта, тройкарам доштиам. Инаиш тройка будай. Кастом брук. Инора нархошон 700 сомон. Сиёшам ҳастай, тёмна синиш ҳастай. Чанд та цвет шуда иҷода. Инҷо 480 сом. Инам тройка. Қатори бораам ҳамёна, а? Брука 85 сом боло. Не, брука 85 сом боло. То чанд сомаш ҳаст иҷа? То 140 сом. Инорам размер доранд, ай размери чандан ино? Бе размер, а? Не, киртои хушрӯ чанд сима? Киртои сафеди ини паласави. 75 то 100. 75 то 100 сима мегӯянд кирто. Не, брукош то 140 сим. Инҷа чанд намудаш ҳаст? Чӣ намудаш ки дар кор инҷа ҳаст? Инҷо чанд намуд галстук дора? Галстукотон чанд сома дорем? Ин галстуко 25 сомона дошта, 20 сома. Чанд та рангош ҳаста? Мувофиқи костюм брук ҳамаш ба тасвир дорам инҷода. Инҷа ғалшам ҳаста, борикшам ҳаста. Чӣ намудо ки дар кор инҷа галстук ҳаста. Нисбати дигар ҷо хеле арзон инҷа. Тамошо кунем, бинем. Инҷа ҳама инамеёд 240 сомона. 200 сима дорад, 240 сомона. Барои ҳамин айвай ай 200 сомон сар мешида инҷа. Размерои майдарам дорад, чанд намуд дорад. Инҷа ҳамаш як нарх, ино ки ҳар хел нархоша. Ини сиёе ки якхимае ку қати сирхи ӯ чанд симашанд? Ин 90 сом. Ин мардонаҳои мавсимӣ, ҳозирапӯш. Чанд та рангаш ҳаст иҷода? А чанд сима то чанд симаро дора иҷа? Ҳар хеле акаҷон, 80, 100, 110. Ай 80, 100, 110 ҳар нарх дошта иҷода. Дар охири навор бошад ба ҳамаи шумо дӯстон тансиҳативу хонаободӣ ва ризқи фаровониро таманно дорам. Хайр, то наворҳои навбатӣ.